سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به صفحه ما. دوستان عزیزی، مشغول میدونید که بسیار زنها دوخی را دوست میدارن، از جمله تماشابینای ما زنان. و چی گفتنیم بسیارتر میپرسه که یک جوش دوخی خودتون میگیرید استایی که باشه ارزان باشه، نرخش و صفتش بهترین باشه. همین گونه دوخی ها دوستان عزیز در شرکت اسنس هستند. در شرکت اسنس بهترین دوخی های دخترک ها. ولی ما دوخی خود نشون میدیم در برابر اوای همین دوخی هم هست. دختрако бисёр дар бораи духиё пурсиде, ира хай историяша гуфтумтона. Анака нигоҳ кунед, беҳад духиёи арзони босифат духтаро инами фирмаи Essence. Бовар мекунед, ман як духиша гирифтум. Ин реклама нест, на самом деле беҳад бӯи хушрӯ дора. Ай инами духиёи қимат фарқ намекунад, гема мешава. Ози дар бораи ми фирма ма шумо камтарак маълумот мехоса духтарако дар ин ширкат агар бихоҳе ки кор куне, мешава ҳам пул кор куне, ҳам мешава ки инами ҳама намунои ами духиёро инами ширкат арзонтар бо сифати аъло бихарен. Ва инчунин дар инҷа як гала духтарои тоҷик кор мекунанд, группаҳои корӣ доранд, оиди кор мефаҳмонанд, чӣ хел ойлик мегиранд дар инҷа. Ва касоне ки просто худашон мехоҳанд харидорӣ кардан, метавонед рақамода бинависен, ана шумо да промокоди таҷриба мокати чӣ хеле гуфтум 40% скидка кати духиётона метиям. ма у видеора моҳи декабр кардагим, ҳамон вақт ҳамин духира гирифтагим. бинед ҳам қадар вақта ними қарш расход шуда, барои ки беҳад экономия. барои чӣ? барои ки ми як бор мешапӣ тамом, дигар буш то давоми рӯзам места, чанд рӯз дигарам места. Акр ман дӯст намедорам ки дар либос бишапам, ба хотире ки чанд рӯз места. барои ин ман фақат дар бадан мешапам. ва тавсия мекунам ки ай ширкати Essence духи харидорӣ кунед, бо промокоди таҷриба ма скидка катӣ. ва инчунин ногуфта намона ки дар ин ширкат кор карда мешава ва маош гирифта мешава. шумо да оиди кор анами рақамода бинависед, пурра мефаҳмонанд. беҳад маошҳои нағз дора, ғайри духӣ як гала маҳсулоти дигар дора духтарако. чӣ гуна маҳсулото дора? оз мегумтона у ходва косметика дора. уман ҳама чизе ки занода дар кора. як бори дигар худтона бидроед дар Essence бисанҷе. агар просто хоҳед харидор боше, промокоди мо кати скидка кати беҳтарин духиёра харидорӣ кунед. дӯстони азиз, мо ресторани чӣ ном дошти? Форел, карожи чумчи, намина чихе омадаем. ман супи моҳигӣ заказ кардам. дӯстони азиз, ҷа моҳиёи бамаза доштаине ки сока 1 соат чӣ ҷида дорем. 1 соат тай лавзи мора нек нафаҳмам. рост 1 соат мо ов ҷида дорем. Не, ну я хуҷан миёри фоқадаги руғония. Чоқ дора кувай. Бам бақалоға. Телефон дора агни. Рушаниш дистаем. Свет мой дӯстои азиз. Сторисҳо уже сар мешавам. дӯстони азиз, идомда свет нест. ҷа 46. ҳамидомда свет нест, ресторандам свет нест. аҷа гулмоҳияй. дӯстони азиз, ма ужин при свечах мо данами баҳори форел буд. ҳолиам свет нест. изданияда уман свет нест. интересно, ки ҷода свет ҳаст? трассада ҳаст, ҳамсояшдам свет нест. ака меедем хона. духтаро видеое ки пеш тамошо карде, ресторани форел кушода шуда буд. форел баҳор моҳи январай ба фикрам. анамун солора видеоша ҳамун моҳора видеои нава ирӯз сар кардам бо видеокунира тез рекламаора бурорум гуфтам. ана бисёро гуфтанд чӣ ҳастам шуд рекламатон қимати не уқа қимати нештаяк як баробар қимати ютуб буд. баъд чӣ гуфтаним чӣ короши дақиқа моҳое ки мо видео накардем беҳад серкор будем. духтаро бовар мекунед сахт ҳамин ширкате ки кор кардастам атоми кор кардастам дем
Хаймобайн да бо нофаҳмиёши, так шумо уже как семьяе бояд бидонем чӣ мегӯянд взлёт паденияро ҳамаро бояд бидонед дар мобайни мо ганда нофаҳмиёши қати спонсорро мо қати одамое ки доставка мекунанд умуман хеле якгала конфликт шид хай бо ҳалш кардем бо ҳамо дӯстимона давом додистем бо ҳал кардем нофаҳмиёро ҳамаша лекин беҳад қин кор чанд қаҳами мегӯям ку маош зиёд шудестай кор ҳамоқа қин шудестай да уже управлять кардан қин шудестай мисол ягон доставка ягон чи мегем одамоа пеш худшон мегиранд тап доставка мекунанд намемонанд ки мо расшотомона бигирем ки чанд кило мешава чӣ хел мешава мисол нопурсида доставка мекунанд дар мобайли мо конфликт мешава ҷанг мешава ҷанҷол мешава бовар мекунем ман як ҳафта фақат ҷанг анам хеле короче бо конфликт мешава бо янамуд рекетёро солои 92 духтарош блин сарой мекунам ба сар буно як хелош несту нобуд мекунем хокистарт мекунем короче хокистарта даже намеванд мегӯянд дар тоҷикистон инам хеле занако угрожат мекунанд мардакоро фаҳмида будем занако бози рекетёр шудагиам бовар мекунем хулоса инам хеле уже як галахт монда недоброжелатель пайдо кардагим чиши заминҷи бед ягала недоброжелатель дар ҳами кори атомӣ дар худ мо пайдо кардагим ягала душманое ки беҳичи моро бад мебинанд хулоса инам хеле не ки новобаста ба ҳами хай кор кардастем ҳами открытияро ждат кардастем ки ҳами бомба барем як рӯз будроем бигем ина пага открытия ба чӣ мешида бошанд дигарое ки ҳама вақт мегӯянд ки шумо кушода намешед мо ҳеҷ вақт кушода намешавед анам ха дӯстои азизи ман ҳар рӯз ки насиб видео мекунам леки бо инами свет мон ай соат чандай маша соати 6 амирӯз ай соати 6 ака 6 гирон мешава представь кунед 6:30 чанда мо бояд авқот кунем уже бихӯрем авқот тайёр боша 6:38 ирӯз рӯза кушодем не ки 6 гирон мешава мо уже авқот нашида уже мехӯрем сер мекунем так что инам хеле свет проблем духтаро ай Москва омаданда ами магазини Соколов ман Москва рафта будам оли у видеоро бо мепардомтон Соколов доромада будем амраҳам мега рафтем тилло мехарем тилло вақтум тилло боша гап нест хай ака ман овқат тилло дӯстдор нестам маҷбур кат бурдагман дута чала харидам ята машада ята дилафрӯз мега хай ман пага мекунам мирам вақтум эй тилло гиай дар вақта биё мумкин нест ягон намуд чала иша маша выбор када уха қиматам набудана ми якни ай калонтар буда ин машада иш мақбул шуд анам хеле дӯстои азиз напаҳмед гуфтум хай мемонатона ҳамиқа чиз тилло ай ширкати Соколов анам хеле кара чӣ мегӯи шараф да задания додагим дӯстои азиз гуфтум шаки китоба бихон ҳа чӣ хонди ҳоз савол тим уже ҷавоб меоӣ рӯпарум бура бишин кани наверно майра задания додагим май саҳифа то чанда бояд мехонди как появились пониё чӣ пайдо шудиям буро гап зан не буро пони жили потом они и хеле шараф не ини хе одам пони жили в Японии ини хе бояд гап жили в Японии потом их прославили в Европе да потом они стали делать большие грузы потом их назвали пони короче пони да ты грифти мезарем свинка Пепе да почему свинья любит грязь любят она сама грязнуля что ли они чтобы охлаждаться в лето они типа идут в эту грязь но некоторые фермеры говорят что свинья зимой тоже так делают но это их такая привычка и они купаются в грязи чтобы бактерии прошли вышли типа из баҷои бактерии намедроя какие самые большие и самые маленькие попугайчики самые большие попугайчики достигают 98 сантиметров, а самые маленькие 17-14 сантиметров. Сос. Пага бо давом ша мепурсам та. Фами?
Пага ман мепурсим, та задания додадим. Чӣ тра пурсим, аки тра чӣ пурсим? Телефон тамомитин. Ман дадуни мошин. Не, ҳами калити мара дар ҷош мон, ба бра боше. Нигоҳ кунед духтаро, Дилафруза чӣ падарка рӯй кардия. Ой, интернет магазин рӯй када. И чӣ дил бикшоен ку? Гушвор. Гушвор бо қандам ди табда. Абадок, и абадок шухтум пацвет киртай мабда дила. Чакани марам. Пацвети киртай худаш бировар. Ва дӯстои азиз дидона қанфит. Мая ча мехӯрам. И чия? Браслет. И чия? Ё чалан? Биги, ина. Албатта ёре, дек реклама кунӣ. Ман қанфета мехӯрам. О, қанфета. Ку бикшов чия? Гушвора баткан. Бомаза. бечора ҳакунал қанда дидан гудакоме вай дод и чӣ хешид хонаи мо дудона қанд рӯй кадияна ҳами ширкати браслет чумчи ҳамқа ҳами гудак намефурам инаҳа браслет бо чӣ дора иҷада ман ҳамашамон ира бояд реклама кунак ки ба ҳалолш бишаваша ана духтарако қайтон хайри хуш мекунам барои чи влогҳо зини интересна ҳар ҷои қайқа ёфтестам да пага уже интерес намешава правда пага скучни видео мешава барои шумо не ки одамое ки ҳар сол мара тамошо мекунанд медонанд ки и видео бояд бушава ҳар сол ва чӣ гуфтаним духтарако ҳар бегаи яъне шавӣ фикр мекунем ки саҳар чӣ мепазем ман саҳар мегӯм ки худумда кашаи мани с вареньям барои сари хӯрак Дилафруз чӣ мепазӣ омлет ҳар кас худашда ҳар чӣ маша чӣ лёгки одамое мехӯранд ки тамбаланд дӯстои азиз мумкин оли шумо гӯе ки чӣ вақт дуд ҳамаша ябора намекунӣ барои ки ман мекунам намехӯранд ҳар кас худаш чизе фурӯша мегирад мехӯрад блинчик блинчика ки мепухта боша ҳеҷ кас намедонад дар Россия будам ҳар саҳар блинчик як қоза ҳамқа бомазза шаноза чанд кило ма фарбештим барои ки ҳар рӯз блинчик буд свежи хоҳараш тайёр мекард ҳар рӯз ба ҳамҷада ма блинчик қариб серсум сери бадамашта ҳогам нест саҳар қати соати 3 қати ма блинчик қати варени мепазам агар свет биёя ана хайр дӯстои азиз то видеои оянда ҳаматонда бошен саломат